огоҳӣ автори канал ягон каса ба ҷинояткорӣ ва қонуншиканӣ даъват намекунад. Видео танҳо характери омӯзишӣ дорад. Чӣ хеле ки корейцо меган предупреждён значит вооружён. номи легендарни ҷинояткори колумбиӣ ва барон Пабло Эскобаро абадӣ дар таърих боқӣ мемонад. ӯро беҳуда шоҳи маҳаллӣ намегуфтанд, барои он хотире ки ҳама чиза барои шоҳ будан дошт. қудрати хеле ҳам бузург, эътироф дар байни ҷомеаи ҷиноӣ, имконияти иҷро кардани тамоми намуди кору рафтор ва албатта ки маблағе ки ҳисоб карданаш душвор буд. тасаввур кунед шумо одамо дар қинае ки сум кор кунанд, монда мешаванд барои кор кардан то ки маблағ ба даст биёранд. не ки барои Пабло Эскобаро душвор буд ҳисоб кардани сум. пулҳои ӯро як одам не якчанд одам ҳисоб мекарданд. пулҳое ки бо дарёҳои хунин ба кисаи ӯ меомад. ҳамада салом бардоро. бале, ҳаматонро табрик мекунам. Муҳаммад Шарипов боз баргашт. далши видео мисли пештара рафтан мегиранд. ма баргаштам бо ҳамроҳи Пабло Эскобаро, яъне ки видеои имрӯза мешавад дар бораи оне ки чӣ гуна Пабло Эскобаро пулҳои худша сарф мекард ва дар кадом роҳҳо. баъди шунидани фактҳо шумо хеле ҳам сахт дар ҳайрат меоед. албатта Пабло Эскобаро ҳамин қадар миқдор пулҳое дошта ки ба эквиваленти ҳозира агар мо ӯро баробар кунем, мисли ӯ дар замони ҳозира одами бой, бале агар бигем сумҳои худаш қатӣ, ягон бизнес, ягон движухаи худаш қатӣ кор мекардагӣ ёфт намешавад. лекин чени ӯ не, албатта, но ҳастаи дигар роҳеш ки каме ҳам бошад сум кор кунем. барои кор анҷом додан чӣ бояд кард? ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дега, шумо метавонед ба ин ссилка гузашта регистратсия кунед, дар бурди любой ҷанговарро ё ин ки бозингар пул кор кунед. яъне ки агар ту гадат када бутонӣ кадом ҷанговар ё кадом бозингар ғолиб мешавад, ту метавонӣ дар бурди ӯ сум кор кунӣ. всё просто. ва фаромӯш накунед, агар ки шумо якум бор регистратсия кардаиста бошед, дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода баред. маълумоти пурра дар якум комментария закрепич дега. ҳайвонҳои хонагӣ. дар комментария навис ки агар дар ихтиёри ту миллиардҳо доллар мешид, ту чӣ кор мекардӣ? мисол мегирем ина Пабло Эскобаро як қисмати пулҳоша сарф мекунад дар харидории бегемотҳо ва ӯро нигоҳдорӣ мекард дар як зоопарки ғайриқонунӣ. албатта ишпаният не кадом кори Пабло Эскобаро метавонад ки қонунӣ боша. аз ҷумла метавонем бигем ки бегемотҳои бечораро ҷинояткор кард, берегистратсия ва бепрописка дар зоопарк ҷошон карда. вай зоопарки ғайриқонунӣ дар ҷое қарор дошт ки дар ӯ территория худи Эскобаро ҳам зиндагӣ мекард, яъне ки рафта истироҳат мекард ва ҳамроҳи бегемотҳо дигар ҳайвонҳо ҳам буданд. баъди оне ки соли 1993 Эскобароро ба қатл мерасонанд, ҳукумат бисёри миқдори ҳайвонҳои ӯро ба зоопарки маҳаллӣ ва зоопаркҳои байналмилалӣ мефиристад. ва ногуфта намона ки 4 бегемота дастгир карда ва бор карда бурда наметавонанд, барои чӣ хотире ки ӯро найрон намекунанд ва дар охир мегузораншон ки ба ихтиёри худшон бигарданд. лекин ҳамин хел таҳқиқот ҳастае ки ба хотири экосистемаи ҷазири Колумбия ҳаёти ӯ дар хатар буд. ҳамон вақт хеле намедонам чӣ кор кардастиян. Гасиенда Наполис. агар ки одами оддӣ нақша дошта боша ки хона харидорӣ кунад, хай мо медонем ки чӣ гуна хона мехарад. лекин одами хона харидорӣ кунад ки мисли Пабло Эскобаро миллиардҳо доллар дора, ӯ хонае мехарад ки чизе ки дилиш мехоҳад дар уҷа боша ва участкаша албатта ки ба сотих не, ба гектар чен мекунанд. аниқтарш хонаи Пабло Эскобаро мо наметавонем хона бигем, хубтар мешид ки ира вилла бигем, виллае ки баъдан мубаддал мегарда ба як маркази дилхушӣ. Гасиенда Наполис қарор дорад дар Пуэрто-Триунфо, Колумбия. дар дохили парк дида мешавад зоопарк, майдоне ки биқаҳо ҷанг мекунанд ва ҳамчунин территорияҳои шахсие ки хотиррасон мекунад аз ҳаёти шоҳи маҳаллӣ, яъне ки Пабло Эскобаро. албатта даҳшатнок аст ҳатто тасаввур кардани оне ки чӣ қадар миқдор миллиардҳо доллар расходшудагӣ дар сохтани чунин вилла. ва ҳечам қайд кардан дар корае ки ман фикр мекунам ин даҳшатнок аст, албатта барои мову шумо, лекин барои Пабло Эскобаро не. барои чӣ хотире ки ӯ қадар миқдор пули ӯро ман фикр мекунам ӯ ҳисоб намекард. мегуфт ки бикашен лучи кило қатӣ кило бутин ки местемира ҳисоб карда вақт меравад. яъне ки барои муқоиса кардан маблағе ки дар ҳамин вилла ӯ расход кардагӣ, метавонем бигем ки ӯ як чакра дар баҳр буд. дар бораи Пабло Эскобаро бародаро маълумот хеле ҳам бисёр аст. чӣ гуна ӯ бизнесша сар кард, аз куҷо сар кард,
чӣ гуна киштанаш, дар куҷо киштан ва чӣ қадар миқдор маблағ дошт. мо дар бораи ҳамаи видео дорем. ба подсказкаи видео бидурен, тамошо кунен ё ин ки описанияда ё ин ки канала буковен, як видео немо як чанд видео дорем дар бораи одам. Сохтумони баъдие ки дар бораш гап мезанем Пабло Эскобаро дошт, и турмаи шахсӣ. Аҷиб шидан, турмаи шахсӣ барои одам чӣ дар корае? Дар ин бора мо отдельни видео дорем. این ویدیویی که ما دربارش گپ میزنیم کمتر خاراکتری ویدیو دیگه بدورین تماشا کنین. لا کاتدرال و نام دیگر هم داره اینجا. تورمای شخصی پابلو اسکوبارو با کامفورتی درجه عالی. یعنی که پابلو اسکوبارو این تورما را خودش برای خودش میکشوید و خود و آدمای نزدیکی او در وقت جنایت کردنشون در همونجا سراغ میگذراندن. تصور میکنین درجه ولاست داشتن дараҷаи бойгарӣ одама. Дар ҳаёти оддӣ ҷинояткор соҳиби камераи танк, кравати қоқ, якчанд ҳамсояи ғазабӣ ва 3-4 таракани гишнаи дигар мешаванд ки шав дар дуруни киртат фур мегарданд. Лекин дар ҳолати Пабло Эскобаро не. И одам худаш барои худаш турма месозад ки дар уҷа срок бигзарона. Махсус барои сохтани турма замин мехара ва дар уҷа турмаи шахсӣ худша месозад. Ва ба ғайр аз ҳамаи бо ҳукумат маслиҳат мекунад, яъне ки ӯо розӣ мешаванд ки надзирателои шахсии худша бутан. Яъне ки ахраникои турмара худаш интихоб мекунад ки ра бимона. Фикр мекунен ки тамом? Не албатта. И турма аз хонаи Эскобаро на он қадар дур буд. аз хона гуфта хато мегем барои ки як хона надошт. Яъне ки мо гапа барои чӣ гуфтаистем ки ӯ метавонист ки хонаш бирава биёя. мувофиқ қонун дуруст набуд ки ӯ аъзои оилаша дар уҷа вобихӯра. лекин ҳамаи кора мекарданд. Дар фургонҳое ки бояд ба ӯ хӯрок меоварданд, оилаш меомад, духтарора меоварданд барои вақт гузарондан. Ва аз ҳамада даҳшатнокаш ки одамое ки бизнесшонда паперок мебаромад ё ки ягон мушкилӣ меоварданд, дар ҳамун грузовикҳо одаморо бор карда оварда дар территорияи турма мекиштанд. Ва ҳозир шумо фикр кунед ки мекиштанд трупи ӯро чӣ кор мекарданд? ҷасади ӯро бародаро алов мезад. махсус ҷо дошт барои шашлик кардан, дар ҳамунҷа полностью ӯро месӯзонд. Ягон бор шунавидагӣ биден шашлики одамӣ. Дар ҳоли Пабло Эскобаро албатта ки буди хел чиз. Дар ягон менюи ягон ресторани хел чиз нест. Ва мегзарем дар оне ки чӣ гуна камераҳои турмаи ӯ буданд. Камераҳои турмаи ӯ ба мисли камераҳои турма набуданд. Ягон хел монандӣ надоштанд. Мисли хона, комфортни дивано, креслаҳо, мебел, мисли хонаи оддӣ. На танҳо хона, ҷойҳое ки истироҳат мекунӣ мисли ҳамоно. ҷакузи, бассейн, тренажерный зал, сауна. Тасаввур мекунед бародаро? Фаромӯш накунед, мо дар бораи турма гап задаистем. Спутники, телевидение, вертолётни площадка, бильярд ва ҳатто склади пинҳонӣ барои нигоҳдории яроқу аслиҳа. Дар вақти қарор доштан дар турма, Эскобаро озодона метавонист ки идора кунад бизнеси худша дар берун ва $10 миллион кор мекард. угадат кунед ки чунин маблаға дар чанд қадар муддат кор мекард. пауза кунед, дар комментария честна бинависен. ҳозир боша ман мегӯм. пауза кардем нависонде, накарда бошем бинависен. дар як рӯз. Ва аз ҳамада чизе ки ҳамаи шуморо ҳоло дар ҳайрат меора, ба ғайр аз ин қадар удобствое ки ӯ барои худаш муҳайё кардагӣ буд, национални политсияи Колумбияда иҷозат набуд ки ба турма наздик шава. Яъне ки ӯ ягон хел идора карда наметонистанд кору рафторе ки дар дохили турма рух мета. Метавонем бигем ки турма набуд, домашний арест ҳам набуд. одаморо домашний арест мекунанд, аз хонашон намебароянд. И просто як осоишгоҳ, як ҷои истироҳатгоҳ барои худша бигем сохт мешава. чизи баъдие ки Пабло Эскобаро дошт, хона дар Майами ба арзиши $16 миллион. бародаро, ман ин нархҳоро гуфтаистам. ман ин нархҳоро шумо як чиз дигарам ба назар бигиред ки ба эквиваленти ӯ вақта буд. $16 миллион ба эквиваленти и вақта агар шумо муқоиса кунед, боз як бора ба ҳайрат меоед. пеш аз оне ки Пабло Эскобаро аз ҳама калонтарин ҷинояткоре мешавад ки ӯро ҷустуҷӯ мекардан, ӯ зиндагӣ мекард дар яке аз хонаҳое ки ҷойгир буд дар Майами. хеле калакай шумо фаҳмиден, ин хона дорои тамоми шароитҳо барои зиндагӣ кардани шоҳона дошт. аз ҳавлии калони дохилии хона то чароғҳои ғайриоддиву гараж барои якчанд мошин, то терраси калон барои истироҳат кардан, бассейн ва ошхонаи берунӣ. палмаҳои бешуморе ки дар атрофи хонаи Эскобаро буданд, як види хеле ҳам зебо медод ба хонаи ӯ. ва албатта чунин шароит ба ӯ имкон медод ки ӯ хеле ҳам худша ором ва комфортно ҳис кунад. ҳавопаймо MK3669X. вақте ки шумо бо тиҷорати чизҳои мамнӯъ сару кор дорен, албатта ки самолёт кори рисковани шуморо
хеле ҳам осонтар мегардонад аз мошин дида. Агар ки дар солҳои 80 шумо яке аз самолётҳои Escabarro-ро медиден ки парвоз кардесай аз дигар давлат ба дигар ҷо, метонем бигем ки шумо ба таври автоматикӣ шоҳиди ҷиноят мешиден. ҳавопаймое ки айни замон моделша барои шумо гуфтем, ин ягона ҳавопаймое набуд ки дар ихтиёри Escabarro буд. дар ҳақиқат ӯ ҳамон қадар миқдор ҳавопаймоҳое дошт ки метонист аэропорти шахсии худша букшояд. коллексияи мошинҳое ки ӯ дошт. албатта баъди қадар дороиҳои Пабло Эскобаро шумо наметонем фикр кунем ки ӯ ягон мошинои бемаънӣ дошт. лекин не бародаро, Пабло Эскобаро ӯ қадар дӯстдори мошин набуд. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда, ба хотири оне ки ӯ ба худаш метонист иҷозат бита мошинҳои қимат бихара, дар дуруни мошинҳои ӯ бидан мошинҳои қимат, лекин на он қадар бисёр не. ягона мошини қиматтар ва хубтаре ки ӯ дар автопаркаш дошт, и бид Mercedes 600 Pullman. бале, Mercedes легенда. дар ҳамон вақтам легенда буд. розӣ шин бародаро. касе Mercedes дора ё ин ки Mercedes-а дӯст медора, дар комментария лайк монен. ва то имрӯзи мора якчанд мошинҳо аз коллексияи ҷинояткор боқӣ мондагиай, лекин ӯра мошинам гуфта намешавад. метонем бигем ки як пораи оҳан ки шаҳодат аз он метаҳад ки ҳамин кадом вақти мошин буд дар замони мо боқӣ мондагиай мошинҳои Пабло Эскобаро. лекин биё шуморо азоб наметем, чӣ хеле ки боша набоша номбар мекунем мошинҳои ӯра ки дар вақт ӯ дошт. дар байни ӯ буд Ferrari 308, Mercedes 300 SL, Renault 4. лекин дар байни ҳамин маркаҳо ӯ бештар дӯст медошт маркаи Porsche-ра ва дар гаражи ӯ дита аз маркаи Porsche буданд, 356 ва 935. Эскобаро ба ин мошинҳо бештар вақт гонка мекард дар теппаҳои Медальен. ҳамин хел маълумот ҳастае ки ҷинояткор ба ғайр аз инҳо бо дошт Rolls-Royce Phantom, лекин тасдиқи официални ин хабар нест. мумкин дошта боша, мумкин надошта боша, но суд невояд ҳам ӯ метонист бихара мирам. вообще фирмаша метонист бихара. ва аз ҳамада мошинҳои пурқувваттарин, яъне ки внедорожникое ки ӯ доштак, и Toyota Land Cruiser 40 ва 60. маҳз дар ҳамин хел мошинҳо ӯ борҳои ҷиноӣ худша мегзаронд ва бо осонӣ метонист ки аз наряди политсия ғайб зана. пеш аз оне ки дар бораи вайни самолётҳое ки Пабло Эскобаро дошт гап мезанем, мехоҳам хотиррасон кунам бародаро ки дар канали мо айни замон ҳам конкурс рафтестай. бале, ман чанд қадар муддат набудам, худора шукр ҳозир зиндаем, чақчақ кардесем, далчи видео мерава ва ман мехоҳам ки давом бутам бозира. барои чӣ хотире ки одамое ки аз ин бозӣ билет гирифтагиянд, мақсад шумо ягон фикр накунед, билетҳои шумо ҳастай, билетҳои шумо бозӣ кардесай, шумо дар бозӣ ҳастен ва барои он хотире ки шумо бисёре баъдаш дард накунед бозира ва мо тезтар сарш кунем, дига бародарое ки дар ин бора дарак надоранд, шумо ҳам метонем билет харидорӣ кунед, то ки билет тезтар буд шававу мо бозира сар кунем. касе ки в курси нестай, дар бозии мо чунин призо ҳастай. Электромобил Volkswagen Ebora. электромобил яъне ки мошине ки ба қувваи барқ ҳаракат мекунад. боз як электромобили дига Honda MNV, 4 таи дига конверти 200 000 рубла, 4 таи дига конверти 100 000 рубла ва 10 таи дига конверти 50 000 рубла. номрое ки дар болои экран дидесен, и ҳам WhatsApp дора, ҳам картаи Сбербанк. дар ҳамин картаи Сбербанк як билет 1750 рубл нарх дора. чанд та билете ки мехоҳен харидорӣ кунед, суми обша мегзаронед дар карта ва чектона дар ҳамин номерои Сбербанк равон мекунед. аз ӯ тараф рақами билета дар шумо роӣ мекунанд. ба ҳама бурд хоҳонем. мошино чӣ гунаи видеошон дар канал ҳастай. банем паскаскаи болои видео бигзарен, маълумоти пурраша дар бораи мошино тамошо кунед. мегзарем дар бораи ҳавопаймои ҳарбии Пабло Эскобаро. бале, ҳастанд бойҳое ки бо темболи ҷинояткор пулҳои худша нишон додана дӯст намедора, лекин Пабло Эскобаро не. Пабло Эскобаро дӯст медошт ки бойгари худша нишон бита ва тақсим куна. бале, ин хел корҳо ҳам кардагиай бародаро. Пабло Эскобаро ба ғайр аз оне ки ҷинояткор буд, ҷони чандин одаморо бурдагӣ буд, боз наҷот ҳам додагиай, яъне ки чандин корҳои хайриявӣ ҳам кардагиай. но тема дар бораи нест, темаи мо дигарай. ва ба ғайр аз ҳамаи ба мисли корҳои хайриявӣ, хариди доракӣ хеле ҳам кориро осон мекард. и ҳаст военни самолёт, яъне ки ҳавопаймои ҳарбӣ, аниқтараш як чантаи ӯ. соати Rolex. вақте ки шумо идора мекунед яке аз калонтарин ва пешрафтатарин картела дар ҷаҳон, дар вақти муайян қарор доштан, и кафолати марга ҳаётай. огоҳ будан ки кай бор мераса ва кай оғоз мешава вохӯрӣ хеле ҳам муҳимай барои пеш бурдани бизнес. аз ҳамин хотир чунин шахс бояд ки ҳама вақт соат дошта боша.
мега Пабло Эскобаро. Албатта соате ки ӯ дошт ҳеҷ кас наметавонист ки бага одаме ки як империяи калона идора мекунад чунин соат ба худаш интихоб мекунад, яъне ки Rolex соате ки ҳазорҳо бриллиантҳои хурд қатӣ украшад, яъне ки ороиш дода шудагиай ва муҳимтараш дар иҷа он аст ки бояд қайд кардан дар кора ин намуд соате ки ӯ дошт ягона, яъне ки падзаказ тайёр шудагиай як дона ва арзиши ин соат хеле ҳам гарон буд, лекин баъди марги Эскобаро дар ауксион соати ӯро ба нархи як хандоварӣ мефурӯшанд, яъне ки $8000. Намедонам барои чӣ, лекин ман ба ин нарх бовар надорам. Мумкин ки дар иҷа ягон схемаи пинҳонӣ буд, ҳамин қадар нарх мондан, может барои налоговӣ, барои ягон чиз дига, лекин ман бовар надорам ки ин соата ба ин қадар арзиши паст фурӯхтагианд. Бардору фикр ҳақиқатона дар комментария бинависен. Автори канал ҳеҷ каса ягон вақт ба қонуншиканӣ даъват намекунад. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.